18 феврал дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз 6 сафири нави фавқулода ва мухтори кишварҳои хориҷ эътимоднома қабул карданд. Зимни маросими эътимодномасупорӣ ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сафирони фавқулода ва мухтори ҷумҳурии исломии Афғонистон Муҳаммад Зоҳир Ағбар, ҷумҳурии Фаронса Мишел Тарран, давлати Фаластин Лоай Исса, ҷумҳурии Италия Агостино Пинна, Маҷористон Михай Матяш Галошфай ва ҷумҳурии Хорватия Рефик Шабанович эътимодномаҳоро бо паёму дуруд аз роҳбарияти кишварҳои хеш тақдим карданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронии ҳамаи сафиронро ба муносибати оғоз гардидани фаъолияти дипломатияшон дар ин маскани пуршарафу ҳамзамон сермасъул дар ҷумҳурии Тоҷикистон самимона табрику таҳният гуфта, бо итминон иброз доштанд ки сафирон бо талошу фаъолияти самарабахши худ ҷиҳати такони тоза бахшидан ба муносибатҳои шарикии кишварҳои мо дар арсаҳои гуногуни ҳамкорӣ саҳми арзанда хоҳанд гузошт. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд ки Тоҷикистон чун субъекти мустақил ва баробарҳуқуқи низоми навини робитаҳои байналмилалӣ имрӯз бо 178 кишвари ҷаҳон робитаҳои дипломатиро ба роҳ монда, муносибатҳояшро бо онҳо дар сиғаи дуҷониба ва чорчӯбаи созмонҳои бо нуфузи байналмилаливу минтақавӣ фаъолона пеш мебарад. Президенти мамлакат оид ба рушду таҳкими робитаҳои дӯстӣ ва ҳамкориҳои гуногунҷанбаи судманди Тоҷикистон бо ҷумҳурии Исломии Афғонистон, ҷумҳурии Фаронса, давлати Фаластин, ҷумҳурии Италия, Маҷористон ва ҷумҳурии Хорватия андешаронӣ карда, изҳори умед намуданд ки сафирони фавқулода ва мухтори навтаиншуда бо иҷрои рисолати сермасъул саъю талошҳои пайгиронаи худро баҳри татбиқи ҳадафҳои неки давлатҳо ва барои ба сатҳи сифатан нав баровардани муносибот ва ҳамкории мутақобилан судманди кишварҳои худ бо Тоҷикистон равона месозанд. зимни суханронӣ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба вазъи имрӯзаи сайёра андешаронӣ карда, изҳор доштанд ки дар пасманзари оқибатҳои манфии ҳамагирии COVID-19 ҷомеаи ҷаҳонӣ айни замон ба хатару таҳдидҳои бесобиқа дучор гаштааст. таъкид гардид ки дар чунин вазъияти ҳассос ҳамраҳиву дастгирии якдигар ва ҳамкории самараноки байналмилалӣ омили калидии музаффарият дар мубориза бо чолишҳои имрӯза мебошад. дар фарҷум пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бори дигар ба ҳамаи сафирон ба муносибати оғози фаъолияташон барори комёбӣ орзу намуда, омодагии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро баҳри мусоидат дар самти пешбурди фаъолияти дипломатияшон махсус таъкид карданд.